نمیدونم داری فرانسه اسم پسم یا چسم بعد که نشید تو کی؟ صبور و پابور صبور و پابور. ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов. бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз мувофиқи графикаи канал бояд ки барномаи хабарӣ шавад, яъне ки SM News. лекин видеои имрӯза гарчанде ки кинои лангулӣ набошад, кино ба хотири оне ки худаш кино нависондаем, мақсад конец филма дар нақшои асосии фалон фалон, лекин кино не як спектакли ҳастае ки актёрош на он қадар хуб бозидагиянд. лекин бо вуҷуди ин муҳимай дар ин бора гап задан ва ҳамчунин и дар барномаи хабарам дохил мешавад. аниқтараш хабари дар ҷоло. лекин пеш аз оне ки мо барномаро сар мекунем, як кӯтоҳак сабт мемонам шумо гӯш кунену, яъне ки сабт ба шумо имконият метиҳад ки хубтар подписчикои ма медонанд чӣ гапу чӣ корае, но одамои намедонистагида бо хубтар фаҳмотар мешавад. ин видеои имрӯзашон аз аввалинашон ягон фарқият надорад дар ҳоли эфир будан. фақат фарқш даҳамие ки Сайҷалол ҳаст гап мезанад. мада ма аз ҳамин ҳолат дар кор буд ки Сайҷалол бояд гап занад. ӯ тарафаш кори май анашоти духтарак ҷабрдидай. ва биёем барои оромиштон як камтар кӯтоҳак запис мемонум, баъд хай ором мешин. хоб и ҳамо вақтҳое ҳастае ки ин духтар дар Тоҷикистон буд ва ба ҳамин хотир ман мегӯм ки ин духтара ягон гап шумо нагин чӣ гунае ки дар спектакли ноам баромад кардагӣ буд ва пеш аз и дар эфирам шумо медонед. но аҳамият натем ба гуфтаҳои ӯ. ман дар ин бора гап мезанам барои чӣ хотир. лайк мондана фаромӯш накунед. давом метиҳем видеора. номут палангая аз шумо боша бо промокоди SM Шарипов метавонед ки рафта дар ширкати шифофармо бепул массаж, фитабочка ва ҳиҷома кунед. мерай пиштакота мемола, поҳота мемола. ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ марҳамат. бародарое ки аз пешоб ва аз простатит азият мекашанд, беҳтарин роҳи ҳал ин аз фирмаи Арабис миёд простатит аст ки метавонед шумо раи пешобро ва ҳамчунин воспалени пешобдонро бартараф кунед. ва бародарое ки мехоҳанд простатит аз фирмаи Арабис миёдро аз ширкати шифофармо заказ кунанд, занг бизанед бизалайт. хоб аку оғоз мекунем каме дар бораи худи ҳолат чӣ гап пайда иҷад, чӣ кор шидестаем. чӣ кор шидестаем? ҳамун коре ки мо ба ин кор лангулиро тайёр кардем як чанд рӯз пеш. чӣ гунае ки шумо медонед? SM Шарипов нигаҳ кар ҷигар бушка тыра ма мегум ба дасти ту мавра мебурор, ма мебурор мура, лекин ба дасти ту. ба хотири чӣ? ба хотири оне ки ту дар ӯ наздикӣ, ба хотири оне ки ҳамун рӯз ту рафти склад ӯра ҷога кардӣ, чӣ ба набировардиш? бар на ин хотир ма ба зеҳн кор мекунам ва зеҳни ма имконият метиҳад ки дасти тура истифода барам дар кори худам. микрофон дар тоқат накардам. не бардор барои 5 ба 1 ред фикри безеб накунем. дастша истифода мебарам то ки бирава сай чандтоқа бирора. фармони май биророш. чӣ гунае ки шумо медонед, ҳадафи ман оне буд ки Сайҷалол бироя ва биромадани Сайҷалол барои ман муҳим нестае ки Сайҷалол чӣ мега дар видео. муҳим оне ҳастае ки ҳамун даҳанша кушоя. барои чӣ хотир? барои он хотире ки шахси дурӯғгӯ то мард сухан нагуфта бошад, мега айбу ҳунараш нуфта бошад. дурӯғгӯ ҳамин фарқ надорад чизе ки бига нага. барои ман ин материалай барои таҳлил кардан. дар ин спектаклчон хеле ҳам худшона шарманда кардан, лекин ба фоидаи моае ки бисёр чизҳоро ҳам бо тасдиқ кардан ба зарари худшон. ҳоло баъзиҳо меистанд фикр мекунам яке чӣ гуна ба зарари худшон ӯ дар уҷа тоқиҳошон дар осмон партофтанд ку хирсан шидан конец филма нависондан. бале дар як ҳолат метавонанд ки дар чашми мардум хок пошанд ба ин спектаклшон. дар кадом ҳолат? дар ҳолате ки Муҳаммад Шарипов набошад. лекин Муҳаммад Шарипов дар иҷа ҳаст ку. як хабари кӯтоҳ барои мардуми муҳоҷир ва тамошо мекунем спектакли ин шахсора. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, рош ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забранӣ вад кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. хоб акнун мегзарем ба тамошо кардани спектакл. агар шумо бо ҷамъ кардан гирифтед гап ёдодем адар ки ниёя айдистон биёен кортона хитоб пеш барен. илтимос мекунам ҳамин
ман ҳайрон мешавам дар ҳамин кораш вақте ки видео кардагӣ буданд ҷойнамозҳоро дар байни партофтагӣ буданд байни ӯву байни камерао дар иҷа бошад ҷойнамозҳо дар пушти девор. Ҷойнамоз барои намоз хондан барои дар девор кашол кардан нест, ҳеҷ чодар нест. Аз одами шуурдор ҳамин якум кадри ҳаминоро мебина, видеоро мекаша, барое ки ино маълума ки дар ҳамҷа даҷҷолӣ кардаистанд. Маълума, яъне ки ба кадр уже даҷҷолишона нишон додаистанд. суистифода аз дин сар мешавад. ҳаймара дигар ҳам натен монен май пай зиндагӣ мешам, монен бародарам ма зиндагима пеш мебарам. махмуд аст ин чӣ дар пушти сайҷантоқ стойка гирифта хоҳида? бизанайтам махмуд аст ҳагар бинавис комментарията махмуд дес ҳичи просто мима бигза дар пушти сайҷантоқ истода мега маъқул таст ҳагар мои сарша хам када бара сайҷанушаб ко ина сайҷанурухе уна у хоҳар иш кия ина иш кия ина начальники силтавхона начальник силтавхона хаиш дар ин кор шомил нестай барои ҳифз кардани хичоновардиан аву дигаришам ҳамту мода ино дар кор нест мода имена алами основной одамо дар корай иҷа ҳашт бародари дигар ҳам пиши экранан намехоҳам ва маҷбур кунум бошад монам намехоҳам чикор кунум ино хоб дар ҷамо онира мефаҳмем ки дар хона ба ғайр аз шахсое ки дар назди камера истодагиянд бо дар пушти камерам бо одамае чӣ гунае ки ман дар аввал гуфтум чӣ суханое ки духтар мега ҳам худшона гуфтум ҳамашона ҳамаи халқам фаҳмондум ки чӣ суханое ки духтар мега қабул нестае ба хотири оне ки дар назди иное а дар назди ино набуданаша шумо дар аввали барнома гӯш карден як пораша ман дар ин бора оло баъдан гап мезанам бо вуҷуди ин ҳамин коре ки дар ҳамин ҷамъи видеои кардагиянд ҳамун спектакле ки дар прямой эфир буд ҳамуай ягон фарқият надорад фақат фарқиятш оне астае ки хостаи мара кардан яъне ки сайҷантоқа даъват кардан фақат дар ин ҷо ин қадар фарқ дорад дар ин ҷа набояд духтара бипурсанд яъне ки духтара пурсидан дар ин ҷа ягон хел ҳисоб нест чӣ шумо интизор мешавен аз оне ки духтара мепурсанд дар назди худшон ки ман гуфтам ки дар прямой эфир духтара дар ҳузур доштани ино пурсидан дуруст нест туғри намегирад духтар намега ва гуфтам ки агар лангули ҳатто сайҷалтоқ ҳам бирорам все равно коре мекунанд ки ба фоидаи ӯ мешавад лекин мода ин муҳим нест мода муҳим умуман гап задан шай ки мо дар ин байни гапҳо бисёр чизоро мегирем ака маҷбур дорам ҳеҷ касе маҷбур надорам тана не начальник не хоҳарҷон не маҷбур бародар ҳамин яке аз корҳои бемаъно бемантиқай яъне ки аз одам пурсидане ки ман тара маҷбур дорам дар ҳамин ҷа ман гап назанам ки бонага просто ман ҳаминҷа 3-4 савол дорам ҳамин 3-4 савол мана ҷавоб бутам халос ман дига ҳеҷ кас надарам фаҳмидем яъне ки гап назанам ки ягон гап нагам гуфта дар асл одаме ки истинара мехоҳад вай бояд гап зана бояд дар инҷа допрашиват куна инора допрашиват куна несастиковкаҳошона бихапа ҷоида ки дурӯғ мегӯянд ӯро бихапа лекин мо тамошо мекунем мебинем ки лангули дар як куншта телефон бозӣ карда мешинад аҳамият наметавад ки ино чӣ гуфтаистиянд аз як тараф бале иам ҳаракат дорад ки ино ҷоншона наҷот битиянд тамом аз кор худшона бегуноҳ бироранд аз дуруни ов қоқ бироянд аз дигар тараф лангули чунин ақл надорад ки инора бозпурсӣ бигзаронад лекин мода басандаи оне ки дар умум худи ҳамино гап мезанад ин аз сайҷалол ин ҳамин духтар ҳамин бида ҳозӣ бас кунанд ҳамин блогеро мақсад моро дар ҳамин ютуб бировардана бас кунанд ай бай ин чӣ гапае охир якташ дар европа якташ дар белекана якташ дар таврикам иохиту гапи бемаъно блогеро бас кунанд барое ки якташ дар европа причём дар инҷа и гап шумо бирорен тасдиқ кунен онеро ки духтара латокуб накардаин фаҳмиде гапи пуч якташ дар европа причём дар инҷа европаву ё ки дар куҷо буданае туғри намегирад байни мақсад ки дар байни ҳамин чизе буд ма дар тоҷикистон будум набудум омадам на ин духтар даъво дорам на ин бача ягон гап нест гап занам ҳозе ҳақиқата бифаҳме мардум мо кӯкра нестем ки бироем барои як اسم Англия, Франция, اسم پسم یا چسم بعد که نشید تو کی؟ Saburu paburu saburu pabur چرا
Европаги мекана коини миллат. Эсен шарид. Баст бдаги сохи. аробакаши қаталай гов и гапота кулла карда да кунуд мезанам твар ма зинда бошуму ту ҷавоб натии. Тасаввур кун, ма зинда бошуму ту ҷавоб натии ба ин корот. Ту сайҷалокат лангулитуна да пишт сайҷалок истодая намедонам пишташ кле дора чӣ дора да пишти вай ё ки маъқул шидае фигураш ва момаҷонот ҳар чори шумо ҷавоб метиҳен ва ҳаракат кунен ки ҳаму бананхирактона камтар кунен размерша то чанде мекушоен то чанде ҷумлаотон зиёд шидан мегира ҳамун қадар мушкилӣ хитон мешавад. Бо як гуноҳи дига зам карде ки бо тӯҳмат кардӣ ба кунут ҷавоб мегӯӣ ба ҳамун кунут ки қатъи наи кунтаи дигар мумкин ай ки алишак кунен. Таб дисата модари ҷоҷи кор мекунад ай пиши нами видеоҳо то омадан скрати мора задам. Ина бугумо халқи тоҷик биле ки ман гуфтаасам бо да касат мекунам ки ай пишти видеои ҳамин фикр ки мега ай пишти видеои скрати мора задам. Кадом одами беақл ба ҳамин гап бовар мекунам? Якумаш а дуюмаш ки чӣ гуна одам метавона беақл бошад ки ҳамин хел гапа бихеза ҷиддӣ бига. Ҷиддӣ бихеза бига. Видеои Муҳаммад Шарипов ҳамин қадар вес доштае ки медидианша мерафтиян аз складе як кор мекардем. Бо темболи ба забони тоҷикия. Склади шуморо дар кадом асос омадан? Дар кадом асос ӯ одаморо ҷабр кардан гунahгор ту будӣ. Ту дар видеоҳот реклама кардастӣ, дар видеоҳот мегӯӣ ки бедакминдорош и қадар сум мегирад, бадакминдорош ӯ қадар сум. Хиёл мекунӣ ира назорат намекунам беақл. Ба забони худат реклама карда оне ки ту бедакминдора мегирем гуфтасти, агар ки ту фикр кунӣ ки видеои ма ба тоҷикӣ ҳам боша во гӯш мекунанд, пас рекламаи ту ба тоҷикӣ ҳам боша ва гӯш намекунанд ки ту ба дани худ гуфтасти ки бадакминдор шиқа бедакминдор шиқа. Ту худат лавушка кардаги мардуми тоҷика дидаву дониста қонуншиканӣ ҷиноят кардасти, дар асоси ҷиноят омадан. Мутаассифона танҳо дар асоси ҷинояти ҳуҷҷат надоштаншон, на ин ки дар асоси ҷинояте ки ту кардагӣ. Ва ман ин кора то охир ма мерам, мара мекушен ба ма местам. ҳозир кор давом дора. Канес филма нестай. бисёр видео кам умадан заван хайохи ай бай як борас 105 нафар одама будам да вай адел шинудан. То что ки ту гуфтасти ки ай пишти видеои ма, яъне ки ирам ту далел надорӣ. Ту предположение кардасти, тақрибан гуфтасти. Ана ҳозир ма тура дат тақрибан мегум ки ба мисли ки ту тақрибан гуфтасти, оне ки склади шумо дар омадан туву момаҷон ташкил кардин. Медонӣ барои чӣ хотир? Барои хотире ки аз ин кор шумо да вигдна буд. Чӣ гуна вигдна? Гунahгор кардан мара ки мардум маънаш кунен ки ина ба хотири видеои омадан. А шумо ин кора карда метонен ку? Шумо ин кора карда метонен? Ишта чӣ мегӯй? Ва дар асла мо ин кора дидастем. Ту кай баромадӣ? ҳамин видеои сарҷамонатон кай шид? Сайҷалола кай бароварден рӯи экран? ин сафбадени тоқа шида наметавона ки баъде ки ман лангулира гуфтам ки сайҷалола бурора, яъне ки ӯ вақт набуровардак. ин қадар вақт набуроварденша. Чӣ ба баъди кружокҳои ма ту ба ин хулоса омадӣ? Чӣ ба баъди видеои ма ки ма дар ин бора гап задам ки бояд ту бояд бурорӣ, баъд ту ба ин хулоса омадӣ? ин кори май. вазифара дама додӣ. фаҳмидӣ? Ва буроварданш ҳам кори май. ҳозир дига ақиб бо гашта наметонӣ. Фикр накун ки пас кори бошад чӣ ба ин гапа мега. Барои он хотире ки ақиб гашта ҳам наметонӣ. қаб қондаӣ. ақиб гард балаболи. Бурорш. ҳамун вақти баромадак чӣ гунае ки бо дар ҷа лангулӣ гуфтастае ки ин неу шумо ӯро гуфтагиен. ҳамун вақте ки склада тафтишот омад. Баъдан шумо ҳамин видеоро мекунену дар ин кор мара гунahгор мекунен. Так чӣ ба ин қадар вақт шумо набаромаден ин гапоро нагуфтен? Чӣ ба ин қадар вақт сайҷалола набуроварден? Мас баъди склада тафтиш кардан. нақшатон ҳамин буд. нақшатон ҳамин буд ки Муҳаммад Шарипова шахсеро ки талаб дора ки шумо дар гуноҳи худтон ҷавоб бигӯен, дар чашми мардум хок пошида ҳамун тариқи нишон битиҳен ки гӯё наоборот ин одам пушти муҳоҷироро не ба зарари муҳоҷиро гӯё кор кардааст. ҳамира хустена? беақл. Намешава. Ин хеле нақшаотон хеле ҳам заифай нақшаотон. Ин хеле ҳам тварие ки ба хотири ҳамин гапа гуфтан, агар ки шумо организоват карда бошен. Агар организоват накарда бошен ҳам гунahгор шумоен ки ӯ занҳоро даъват кардан уҷа. Ва мо интервю дорем аз занҳое ки дар уҷа қарор доштанд. ба ғайр аз оне ки бо гуфтесам бедакмӣ доштана та ҳақ надорӣ бигирӣ бо рекламировать кунӣ. Рекламировать чун карди ки и худаш лавушка мешава. дуюмаш ки маошошо надодагӣ нестӣ ва аз онҳо сум талаб кардагӣ барои пастаена кор кардан 10,000.
در موافق کدام قانون و کدام غمخور آمدگی گپ 101 یک بار از 5 دام بردن تگ نگوری تو کی را به عقل خلق کرده سی بیننده را خیال به عقل خلق کرده سی که این کار اثر خود دور کردنی یا که خود به همین درجه را به عقلی یا کنا پشکی تبوک عقل نشون بده سایدالو گپ زم که بین شما چی شده بیایی سلام علیکم عبدم همه هم ممنون از صحب نکن سایدالو در جای من همه جده من در یکون جون نیستم اون با یکمش یکون ای مردمه که نمیفهمم نوتوری همین گپ فهمیدگی هم تصور که سایجان تو خیلیش خیست لانگولی هم بر رفته سو اون چو تا معقولش دیگه ای پدر نزیم میبروی انیمی زنگش بزن شری نه پدر چی با وقتی که درباره محمد شریف گپ میزنن درباره رکامش گپ میزنن درباره اینه گپ نمیزنن رکامش چون بعد دیونانیو ای اکوهوش آدمو میفهمیدگی ما بخشش اگه میپرسیم که اگر من همه دختره یگون رمش نوده باشم یا که یگون گپی گندش گفته باشم بابا ای کشتاج گرفتم کیرش کردم بابا همه من دازه همه دختر دازه آدموی که بیفهمیدگی حضور یگون بخشش میپرسم نه که آدموی که یعنی که در اینجا ما 100% علاکای فهمیدیم که این آدم گناهگوره و گفته است که اینا بخشش لیکن ما تر به حال خود نمیگذاریم تو باید جواب بگوی و در گپاشا گفتن برای چی خاطر ما گفتم که همین پد برای گپ زنه بسنده شما گوش کنین میگه که اگر که ما یگون گپی پست یگون گپی بلند گفته باشم بخشش بوده یعنی گفت چیز اگر میگه تو بگو که کرده نکرده در اساس همون بخشش بگو بعدن میگه که از تفش گرفتم که برآورده میشه لیکن ما سنیاک دیدگیم در گردن این دختر این از تف گرفتن خالی نیست و با یک بار دیگه میگم که بعد آنه که دختر به تاجیکستان میروه ما قطعی دختر صحبت کردگیم چیزی که دختر در پریمو افیر گفتگی به چی گونه‌ای که ما گفتم قبول نیسته چیزی که در اینجا میگه همین گونه قبول نیسته چون که دختر از اینا از قد جانش میترسه و یک نقطه مهمی دیگرش در اینجا هسته پورا همین مسئله را گپ نمیزنن ورود یک خوی میکنن و با پورا گپ نمیزنن چون که یک گاوی دلبیاب رنگی لنگولی دجشتگی که خیلی سوالودا کفت شور نمیکنم نه تنها به خاطر گاویش به خاطر آنه که این خچم طرف همینو ای از اول جنایت روی پوش کرده آمدگیه اونه که دختر تاجیکستان رفت سوال چی برفت سوال دیگهش یک چند روز بعدش ابرد نه چی برفت بود تو مسکو خطون یه بار فکر کنین ما قدر وقت قطعی دختر در علاقه بودم ما کار برا میدونم در اینجا دختر قد جانش میترسه از اینو سرجان تو خواهش میکنیم ای کامنتاری همه نویسم بیوش ای تشکنه من به اگون کاری سکردک نیستم که ای کدمه بستری من زوری بیویو که اگون گپیز جوتی بزنی اوشی خدمه سوی بام تو جواب میگوی برای کارو کدگید من ای کارو در بیواتسا میکنم یا که مرا از طرف مقامات های تاجیکستان افیتسالنا برویان خیلی افیتسالنا بگن که بیست من میبرم میگم که مرا من کردن بعدا من میستم а по-другому наместам сайҷалол сайҷантоқ фаҳмидин гапи мара агар ки аз тарафи мақомотҳои тоҷикистон офитсиална дархост кунанд ки бест ҳамин ҷинояткорора нарас ман меистам лекин мебарам мегум ки мара фалон одам ҳамин гапа гуфт ки ман ҳамин ҷинояткорора нарасам баъд намерасам тон ин ҳамин вариант қатъӣ ман дига намерасам тон набоша шумо ҷавоб мегин یگون تاتی تعریفی گد نکه کی من یگون کس میترسم یگون کس علی کاز دونم من فقط ایولا میترسم ای هیچ که نمیترسم من گولکن تو حوزی را زدگی رفته ای هیچ که نمیترسم یک برای آدموی میفهمیدگی که نمیفهمم در جای یگون کن گذشتگی